الحمدلله. سلام علیکم و علیکم سلام. یا کوشر نقش منه شما سوز خوبی میشارم. شما سوز تنجی میچه غذا سلامتی خوب، کارو خوب. ما خوار شما از دوشنبه سلامت باشه. علیکم سلام بچه ها. لایک بزنه همه کسا نو در اومده 66 نفره. لایک بزنه، لایک بزنه. کورا ببینه. خیلی نزوانی هم ما فهمی. این نزوانی ویدیو هم ما فهمی. سلام برادر ما. و علیکم سلام. سلام علیکم. بابول انگاری جدا بابول انگاری نیست برادرام. значит ما در اومدم بابول انگاری نیست. ما دور از значит بابوش کن انیسا تیوی تو در تیک توک هم هستی دایفیلی شد. نمی تکی به ما ترای نمی پول خدای مادراتر میگیرم گوش کن. ما مادراتر ترام میگیرم ام مادرین ام چی اینو انیسا تیوی زبلاکی رو تد میکنم. فهمیدی؟ فهمیدی؟ اینم خیلی دافشه اینجا. بطرا کیره جا مادراتر مونده ما حیرام. باش بیام کادراتش با کیلو که چانسمای. اوزی بچه ها لایک بزنن. همه اوستوی که مقصد چی دوره انا بریگادای عبدالکا. اوزی کوری عبدالکا سر شده. کوری عبدالکا کدومتر بوشن و بچه ها زیان جا نومر میمونم. نومرو را میمونم. ای هم ابکت خدمونه نکی ای ابکت در دیگه جوه. ای ابکت در دیگه جوه. این نومرو را میمونم. انشالله زنگ بزنن. امی ابکت خطی نام ابکت هاتش درست یا بودم آیا بودم مقصد ایمو. سلام علیکم دوداری از این سوز خوبی انشالله میشه الحمدلله. شما سوز تنجه так نه صدیق پیلوس هاف نه صدیق هاف صد استیاق آخه نه سیزده استیاق yok Здравствуйте, зачем круг? Слышь, Артем, иди там, где тебе здесь не твоя место. Алло. Я вас слушаю. Спасибо, спасибо большое. У меня интернет нормально. Все. نگاه کنیم بچه ها. استوی عبدالکا باشه گجوده نمیتابه باش بخدنه باش بخدنه پیلوس هفت 901 721 29 16 نه بچه های این همه رقم تلفونی که بر اومد این همه رقم تلفون های
нигоҳ кунем бачаҳо, просто мақсад беҳуда баҳуда занг назанем. Мақсад мардум кор дорад. Кадомед ки мақсад як группае 4 кас, 5 кас, 6 кас занг бизане, кор қатъи таъмин мекунад. вовремя мақсад ҳамун нархи навои ҳамуҷа қатъи ҳисоб китобтона мекунад. Не ки бо мегӯм бародаро ҷавобгарӣ айда тарафай. Мерай ака да кору ҷавоб мегӯй, да пулут ҷавоб мегирам, пулта мегирам метам. зинда боше бачаҳои фархор. хуб, ҷавобгарӣ айда тарафай. Да кору ҷавоб мегӯй, корта мегирӣ мегзаронӣ, иншоалло ба амри алло как нада пулта мегирам метам. лучи агар хеле намефаҳмӣ ҳавоӣ ай пеш худу дурӯға нагӯ. ма устоём ихелиём ухелиём я бора нара унҷоро ҷазир накун. Мақсад ам вай қафои ту одаме нестай ки вай биканав сум битаву чӣ кунав. барои ҳамун бачаҳои кадомед бекоре занг бизанед ҳамин рақамода устои абделшик ратан работа не. салому алейкум айнуи бачаҳои қирған. Бачаҳои қирған салому алейкум. сӯзин хубен? Саломатиётон хуб? ин баъд ҳамин бачаҳое ки дар ин ҷози ақорат пақорат накунед ки блоктон мекунем сериално. ҳозир ман нигоҳ кун мегум як бор шумо да шумо чӣ хеле устода уҷа дар кора ҳозир мегум. нигоҳ ҳозир бе абой 110 рубл квадрат чай, шкатур 270 рубл, газоблок кубаш 3000, ана шпаклёвка 2 слоиш 200 рубла, дарчаспонӣ як дар 1100 рубл, ана плинтуси ламинат квадрат як квадраташ 180 рубл. Брем ягон кор нестай ки ҳиҷо накунӣ. Не ака хали кор да ҳиҷо нест. салому алейкум, умедворам хуб ҳастеду. саломатон самара обод бошӣ бародар, саломат бошӣ. по-русски не здороваешься, да? Здороваемся. чанд рӯз пас расчёт ака нанам поён номерай. ҳави бачаҳо нам поёнда номерай. номерда занг бизанед ҳамара мегам. ҳамаи ҳамун маълумоти кор. ин нархҳо дар тоҷикистон нест. хай нархҳо дар тоҷикистон нест. ту нара мешавам. ту нара медонам ту дар ҳамун хонаи он бошӣ даже кор намекунӣ. леки бури ҳамҷода бародар ман усто лекин ин нархҳо ай намедонам фирмаи бародар тамош сенай ба ҳамин чизи ай фирмаи ман ҳамира гуфтесам. рустам бурҳонов ман намедонам ака кори ту чи ай фаҳмидӣ. раҳматчо бурад дашаинҷа ой михаинҷа ты зеби эфири мо надорӣ. фаҳмидӣ? зеби эфири мо надорӣ. баъд медурем давора чӣ гам мезанад. дар ҳам нохунат кор мегиранд, дар ҳам кепка дарӣ шуд. чӣ кор дорӣ дар кепкаи мо? баъди беақл.
набоша бачаҳои устои Абделка на Абделка сар шидаги коруш инами мо фирмаи паркет кор мо фирмаи паркет коркардагӣ метро Аминевский да пулатия любой кора мекунем. Бё охинама да метро Аминевским ту чӣ кор меояй дастат бё ку чанд касе чанд устои ами усто боше устои кладка ина бёе ем бёем пага кора сар кунем ҳозир кора будро сар кун ба ном устову ба ҳунар холӣ нея устои муфти значит да кору ҷавоб тамом проблема нест дига рӯзи кор дар рӯзи кор дастҳояшонро масҷуд мекунем ҳама намедонам дар ҷо кор кардӣ не бародар ҳама ҷо кор дар шаҳри Самара ман ҳамин хеле одамона маро чикоршон мегирам барои ки медонӣ чи мерен ку мерен дар намуҷа намхеле мегӯян як ҳафта ним ҳафта кор мекунем яки сумтона наметан ку баъд мегӯян мо ҳамин кора ҳамин канали шумо гирифтем мо хеле кардем ҳамин бачае ки аз Самара кор дорӣ ин ҳамин номерода занг биза корта проверка мекунем яъне ту ки чи ту худмон рекламат мекунем ки одам бирава кор кунад так тай воздух гап задиси ки ту чи ту мера пила метан наветан мо гиҷо медонем тра пага бо дар болои сари мо як балои дига меорӣ бародар ҳозир вазъияти граница чӣ хеле бошад соза тамом ман намедонам ҳамин бачаҳое ки мақсад рафта омадасан соз рафта омаесан соз рафта омадесан намедонам хеле ҳозир бо алёна шипакиловка бисёра дам номерода занг бизанен ака ҳамаша мегантон алё амазон чӣ хеле созӣ соз амазон ма дар эфирон навиҷада мардум гӯш кесан вазъияти граница чӣ хела соз назам чили буд набуд просто учитай тамом хуб чӣ намуд одамо бояд нараванд ки проблемашон мешаванд ҳамин одаме ки визаш маҳкаме депортай наравад рисковат накунад авоиш ки би документай метавонам баронам просто ради як мусмир аз худ мекунанд одамое ки на делимобилай карган қарзо парзоран чи одамои делимобил кайкаган қарша бисфора баъд бароки Москва пуромаданиш намеонад сни хазо рафтаниш на абрада Москва фурш мета одамое ки гостиян частиян ягон расход надоранд одамое ки работан патен надоранд плюс радар аз худ доранд яъне ки ҳамин фирмаи шумо агар рози мо удамтем ба боварӣ беғарзай депорт беғарзай инами делимобил дигар любойхе савол ҷавоб шуд мебаре меёре ба шарте ки акун маъмур расход дорам бо акун расход любой компания занда расход намешавад расходи хилака шояд мумкин ки як ҷумъа кунанд мумкин ки ман накунанд мумкин ки дар ҷумъа кунанд завис занг дем прогноз бо даво айда короче мумкин ки то ягон ҷумъа накунанд мумкин ки 10 чокра мумкин ки як ҷумъа кунанд тамом ин дина рафтем дидим як ҷумъа кунанд об шуда азори гирифтан тамоми доданд як ҷо 70 километр ба граница мондан да 5 та документ бо хорошо студа омадагӣ
خب من کم چند داریم хорошо панот ба худо пешат ҷабе савола печати фарши дошта бошем чӣ شغل میشه 500 میلیون میشه 500 смида алнелибет мекунано من 6 تا 4 تا 30 باشه 500 سومی تو 4 تا 1000 سوم тамом хуб занг мезанам ина мачӯхчун ҳамун рай граница ки ҳар рӯз меравам биён амай хеле ай пеши худуми хеле уҷа иҷанеё золотой корона қарз боша чи золотой корона ягон шпакиловка чанд сма шпакиловка бародарҷон да ин ҳамин рақамҳои наҳа навистагия бача бесавод несте тупой несте ҳамин да ин ҳаминҷа номер мондам занг биза ҳамаша бипурс ака инаи хелиш чанд смай чанд сумет иш чанд смай уш чанд смай ака чанқа кор дорӣ ҳамаша бипурсен охи бародар барои чӣ номер мондаги и бародаро ай объекти дигари монай аҳмад мара дада бугӯя бор и ай объекти дигари монай ира дига одам ҷавоб мегӯям но пули ҳамира ҳами пул мул ҳами чӣ гап хабарша ҳамаи фирмае ки ман кор мекунам ҳамун бародари қатъи моай лангари ҷавоб мегӯям фаҳмидӣ ин хел грубо говоря ҳами одди када бигирем ҳами лангари ҷавоб мега дар ҳама ҳами бача гудак нестен охи бародаро ҳамиҷа номер мондам занг бизане бипурсе коргар дар кура вале бародарҷоно коргар дар кура бачаҳое ки кор мегӯен ҳамин чӣ хеле саволу ҷавоб дорен ин ҳамиҷа ду рақама ина барои усто барои ина хидмат агар ҳамин саволо бошад ама любой шо ака гам надонам шери зинда бошӣ брат ҳавай напурсиде ки паспортиш декабрда тамом мешавад боша граница гузашта брат ҳавая зан бизан пурсиш нигоҳ кун бародарое ки сроки паспортон 11 моҳ 7 моҳ 8 моҳ ай 11 поён ай шумо граница мерем миен как нада аммо патент када наметонед фаҳмидӣ патент када наметонед инам хеле короро када наметонед фаҳмидӣ ҳуҷҷат када наметонед граница мерен миёед шумо қонунӣ ман хондум брат ҳавая напурсидӣ ки паспортиш декабр тамом мешуда боша граница гузашта брат ҳавая занг бизан охи ман тра савол та худам ҷавоб додесамад ки бародар ту метонӣ бирай биёй граница аммо ҳуҷҷат кардан наметонӣ фаҳмидӣ патент кардан наметонӣ барои патент кардан ака ҳами вадварени не бародарҷон вадварени кордор нестам кор намегирам дафтушка ай вадварени 300 000 сухтагиём ирӯз пага ҳамун машине ки ҳаромхӯра худам суратча мебурам фаҳмиден нам хеле каттагӣ кард намҷаша дист шада намиҷа зад гуфт ки ман мекирам ай ду одам 150 000 гирифтем додемуш ҳамун тагрех паданалат гум шид рафт оли ура ман мебурам бачаҳои вай бо худаш чия ишкошимаю
خچه بدخشانی میگیره و اینومی بچه های پامیر گب میزنه او دام ولی ما را ویدیوش همه کنم نمی اد روزا ده ما را ویدیوش همه برورم او دام معروف مرا شنویده سی این ویدیو ما میمونه زبسش علاقه برو سومی مردکو را بته فهمیده بگیره ما چی کردیم خیلی باید عذاب و باید کتمت گرفتیم بچه را قریب تا 200,000 شونه دادیم همه چند خط گشت مونده 100,000 گشت مونده کنک زده گرخته گشته سه که یک روز میگریزه 2 روز میگذره انشالله میغلطه بود بخیل گوش که اوشی نگری отсюда иди отсюда вообще ты вообще отсюда иди не патент дар кор неста переписка се моҳа мешава нигоҳ ки бародару мешава ҳозир дар граница бойна мепурсимаш дар граница коргар дар корай ма кадомида коргар дар корай номеро 6622 да занг зана маслиҳат мекунем мебинем корша хича месанҷем кия чия ному фамилияша якҷои тоҷикистонай полни худ даниёша мекунем баъд корша реклама мекунем просто так рекламаш намекунем ки пага ними мардума бо хона хароб кунам ҳозир бо мепурсемош амазон ҳозир нигоҳ ки ма як гап фаҳмидем ки ҳозир одамое ки граница мераванд аз граница мегзаранд абрада мегарданд меоянд нопурсида бест работа зада хичон рӯи дуровардесанд правильно як ягон усмена мешава ки як ягон усмена фуш мерата ки инакда част мезана инакда не яъне ки уҷа ҳамаи тақдират новобаста правильно хуб бачаҳое ки паспортошон срокошон 7 моҳ 8 моҳ 9 моҳ мондагӣ мегум ку корона қарз бошам чи мешава рафта коронара лезид намекунам барои ки корона қай тоҷикистон договор дорад дар тоҷикистон сера оно масъалата мебинам ҳамун ду номера занг занем мешава вале кадом номер ду номера занг зани бародар ман ҳаминҷа номера мондум ҳарча ина ҳаша ина ҳардушо инамра ҳар намра мебини ина ҳардушда не ина 2913 ай у бригадае ки мақсад у фирмае ки ҳозир устод алкора устои абделчик боша марҳама печати фарши ҳич пулта мегиранд брат пулта мегиранд корта ҳал мекунанд ҳамуҷа нав саволш додан ҷавоб дод ки 5000 штраф дорум граница гузарам мешава штрафта меспори ба мегзарӣ штрафта меспори чекта дар дастат бегирӣ мера мегзарӣ бародарое ки устои абделчик бригадаен ба рақамҳои 2913 занг бизанен шпакиловка шкатур аббой плинтус дарчаспонӣ ҳамаи кора доранд фаҳмидед пулша ки метавад пулша лангарӣ пулша нами лангарӣ метавад ки метавад пулшда гарантия чӣ хеле кинам хеле гуфтаси пулша ки метавад ман хеле абрадан саволо дорам ки кору да ҷавоб мегӯй номера лангарира ватсап да занг бизанед мефаҳмем чӣ гапа ки чӣ ба передай привет гӯш ки велик то дафша инҷа паданалат биен хитона я намуд муло мегирен я хелат мусулмоне кури намебиним ки мохе тав торта бикоем маъруф мегатра
انا са бародарое ки устои абделшки. Салом алейкум. Алейкум салом. Абделкаин ами номерои 2913 да занг бизанен. Гуфти ҳамон гапҳо ҳама маълумота мегирӣ. ماشي الحمد لله خودت بکن. صوف نوی گه مونده نام تا آماده فو داری بعد بچه های 50 چه خیلی آقا بارو در زندگیم دوگون جای کورما دوگون زندگی میکنم چون که دوگون جای زپدلا شای اگر پوشم یعنی بودم دشنجا قدم حالت بیناموس اقی پدری بین ناموسی من تو دین قپیدن گفتن штраф دوری 5000 نه کفتن دورم نه هیچی چخه سپورم اکا انا من تو قپیدن میره لپوی عدل میره میدرم میگم ما را پروکه کنه ما چی штраф دورم چی ما بتیم بگو شد چا بتیم بگو میتاند ҳамун моменте ки тира хапид бояд ҳамунҷа дар тир мегуфти сурат мегирифт медодад болош дар чӣ дора ҳамун 16 рақам дора ҳамун рақами шота мерафти дар сбербанк месупориди всё новера фаҳмидан дар кор ки барои чӣ тира штраф кардагиам барои чӣ худат медонӣ ягон бор такҷо доди паспорта чихи худат намедонӣ ту штраф дорӣ любой милисае ки тира меқапад ту ҳақ дорӣ ки бипурсӣ ки ту барои чӣ мара штраф мекунӣ чихи худат хабар надорӣ бародар ҳуҷҷат тайяк аст ҳамети чихи худат хабар надорӣ шурат у ҳасан чӣ мега акай шурат у ҳасан чӣ мега ҳасан чӣ мега ки ту ҳасан чӣ мега ҳасан ҳичӣ ҳасани машиника мегӯ у ҳасан я ҳасан дар бисёри группаи ватсапҳо ҳастай я оқи падари беномуси беғайратай вале ура ман боли мекунам ура ку ура ухе намемонам нагзаронда ед сумут нагзаронда сумут нагзарон ин ҳами падан ҳалати беномус ин ҳами падан ҳалати беномуса нигоҳ кунем бачаҳо дар бисёри группҳои ватсапӣ ҳаста ин ҳами ин хиш рӯ аҳамият шиптен инам хеле сайтиш инам хеле мебурӯя ин беномус инам хеле сайт дора нигоҳ ки авиакаса кадагиай дар бисёри ватсапҳо админай бо намо админое ки дар намуҷа қушан амвуам ҳаронхиран қатъи ҳами қушан қатъи ҳами оқи падар фаҳмидӣ ин ҳами оқи падар қатъи қушан я мирғ доран я дилшод меган او هم از سگه نام الله میگیره و نام خدا میگیره او همون سگ بدین همین یعقوب همین جاده هست هم بچه هک شاید زنده ما را گروپ کده همون سگایی که با نام الله میگیرن و نام خدا میگن در گروپ ها ادمینن کو همون شیطان های بدبخت ها پشتیشه گرفتن گفتن این خیلی نیسته و خیلی نیسته اینا این همین سگه این همین بشنوسه این همین برای خودتون بدونن که این سگه سگ ایرا لبای جا دادیده برنامه خدا با پتسنکوی بچه‌هاکوی همی
бачакҳои дастойни тоҷики хидмон лӯбой ҷодад бинен ами спрос кунӣ нами соф нами разнарабочи нами соф рабатяго бачаҳои рабатягара кидат кадагиай саги лаини хона ҳароми оқи падари зан талоқ ина иденӯш ҳасани беномус ҳасани занталоқ ина миай оли ма бо группҳошона меёвум моли группҳора меёвум и занталоқ нигоҳ кӯ и дар пеши мардум дар ҳамуҷа сухан кард ки ман бачаҳора бо мо ира бачаҳо шанси зуруш додам гуфтанаш мара 150,000 кидайт када ина 150,000 кидат кадагия алло ва алайкум салом раҳмат мешава о май ака ҳам параш ави дар ному садқа я номери дига нависаги ҳам да зангзо ӯ объекти дигари мунай не объекти дигари мунай ҳама ҳар шаймоне ки ӯ дига да уҷо ҳамаша мефаҳмонад вай ба нигоҳ кун ака вай дар нави группҳои москва ку группҳои москва кор барои муҳоҷирони сӯзу кадагия ку ҳар як тат будрен ам болора нигоҳ кунен админ мондагия и сага ку дар нави группҳо ҳеҷ ка бовар накунен аи билетам нахарен хирам қатиш намедонам и паданалат я саги ҳаромхӯраи иран ҳам бо ҳамҷа дилшод гуфтани дар ҳам группа номи аллоҳ мегирав ба аллоҳ гап мезана ҳаму пиштиша гирифтагия вале ман группаи вора ман медонам кузинӣ мегардонам ё ки пули бачакора бар бигардонам хоб гап нест зухи ака гап нест ака гап нест хоб гап нест не инҷа дар пули бачаҳора гирифтан дар кор пули бечораро гирифта додан дар кор тамом брат гап нест гап нест ами фирмае ки ами фирма ва ака ами ола ҳамун рақам да зан мезанам ҳамун худаш мевардора майли гап нест сони гапон хоб ҳанами таҷура ина нигоҳ ку дар дуруни группа дар пеши ҳанами акуш беҳад бачаи хубая ки номи ӯшанро мегирем ҳами дилшод пишти ҳамира гирифтагия дар ҳами группаи ватсапи кор барои кор дар москва барои муҳоҷирон ҳаму ҳаман ҳамуҷо ҳаста ӯ саг дар ҳамуҷо ҳаста ҳаму ягон кас билет нахара нигоҳ ку нигоҳ сагаби ягон каса ягонча телефонша намебардорам ман намедонам намешиносам
туда-сюда. Эй, бля, гио ча табхе, гий гудак табхе, эй. Ами Ҳасан агар мара фаҳмиде сабушӣ, Ҳасан мара медонам тамошо мекунӣ, зан табиёран ами муҳоҷирои ки ам фребшон кардагӣ ку пул надорӣ биёр бутея ку. Ҳаромхӯрӣ кардӣ? Ҳаромхӯрӣ кардӣ пули бачаҳора ҳаромхӯрӣ кардӣ? Ӯ бечораша да таво фреби карда ки нигоҳ кида шеруи нар. Ӯ як бечораша да таво фреб карда ки милисҳо қабиданаш ба коғази ҳаму бурдан дар спецприём маҳкамаш кардан бечора занаш кӯдакаш дар майдон монд. бовар мекунӣ? Дар майдон ки дар хонаи ким ки ҳамсояш рафтан. ай пушти нами сад ки телефонша навардошт. ба медонам ин шерои нар бисёр чизо мехоҳанд, мехоҳанд ака нами мора нами ҷоша бигам мо дар сум пум дар конаш мо ба и бечораша инаи бечораи дигаша ян ҳамуди када қатъи аз нашо ки ҳамин мега ки ман ҳамун хемаи гаштам 2000-3000 медодам, милисҳо мана ҷавоб медодан. ай рӯзи коғази ҳамура нишон метам, паданала 10-15 ҳазор ма мегирам. ҳана барои ҳамун бародаро салом алейкум додарум. ва алейкум салом. ягон хабар нашида ҳамун додаракам не охи чихе ҳамун бачаки ки дар ҳамун сухтор буд ҳамура мегӣ на дар сухтор сухтагӣ будан ҳамура мегӣ пажар шидагӣ да одама дар тоҷикистон ёфтан дар ку не дар тоҷикистон чи не биё ҳар сетоне ку анаму бачаҳо ҳар сет биен ман инаи киша мегум биё ҷа болош да 4 кас заявление бинависен автоматӣ роз метанаш автоматӣ айлобо ҷо мехапанаш биёен ман мекунам ҳамин корро ташкил мекунам ҳамхели мирға ку ҳамхели мирғе ки ҳаққи одаморо мехӯра ҳаққи ҳамин ғарибачаҳоро мехӯра ку ягон ҷои западлош нестай ягон ҷош ура бояд чӣ кунанд ку экспертиза накардан ҳамунҷо ака паспорти мада то 3 сентябри срок дорам метонем граница бигзарам метонӣ ҳуҷҷат кардан наметонӣ метонӣ ба шарте ки нигоҳ кунем бачаҳо метонем мерен ҳамунҷода яке частнитон чи работатон мезанам е патент кардан наметонед лучши ҳаминҷода сафоратхона бурем паспортотона бикунем тозая бора бо кагнада бегзарем мерем бурем паспорт кунем не дан 15-20 рӯз паспорта метанад ҳаминҷа не ман дар ҳамунҷа ҳафтагимш ҳеҷ нагуфта эша алҳамдулилла шумо созе хуб рехтон як сол шуд
Паспортот срок дорог 3-4 сол. Харви изда шамиҷа паданалак. Тамом мегзари, как надо. 66-22 да занг биза. Не 66-22. 66-22 да занг биза. Алло, Серега, здорово. здорово. Ты чё, братуха, там этот привез, не привез еще? А? Говорю, блоки привез, приготовил, что вечером опять поднимал. Да, привез. Сколько? 100 штук. Серьезно, давай, серьезно. 100 штук. Не, внизу. Внизу, да, конечно. Вниз Там 100 привез. штук не войдет. 100 штук привез. Прыгал через трубы, короче. Подлетал и туда опускал. Все, я понял. Выходите, блядь, не видите нихуя, что там, блядь, творится с дорогой, блядь. Как ты мог туда завести? Ты посмотри, что там делается. У вас че, глаз нету или что? Дорог нету никаких. Ты, значит, не привез, да? Ты дорогу видел там вообще? Не Ты буд- видел, там трубы, блядь, повырывали, все плиты сняли. Ты это подавал, не видел, что там делается? Я видел экскаватор там что-то Ну а что делает. тогда? Какие разговоры? Там ничего не получится. Все. Все, давай. Алло. Валейкум салам. Алло. Кей. Ассаламу алейкум. Pechora khudi indone umurtawar tajik benamaz ali badani shopuli mujira мара гуфтесиё ما پولی کی را خوردم بعد یه چیز نمی‌فهمم دیوونه چند سلام علیکم و علیکم سلام همون کور رفتم نکر پناتون وقت داری با شو افیر میکنم درباره کور خشرو معلومات میتونم باید بولگم میگم نمره برای کور 901 721 29 13 устои абделшик боша марҳамат панои ҳамад ва худо